ситоди ноҳиявии оид ба пешгирӣ аз паҳншавии бемории коронавирус дар ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ таҳти сарварии муовини раиси ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ мастураи табарӣ ва намояндагони ҳифзи ҳуқуқ гурӯҳи корӣ таъсис дода шуда оид ба пешгирии бемории COVID-19 байни аҳолӣ корҳои оммафаҳмониро тақвият мебахшанд. аз ҷониби гурӯҳи корӣ нахуст тавассути нақлиёт ва баландгӯяк оид ба пешгирии ин бемории сироятӣ маълумот дода шуда дар доираи ин тадбирандешиҳо сокинону меҳмонони маркази ноҳия бо варақаҳои иттилоотӣ ва ниқобҳои тиббӣ таъмин шуданд. аз ҳамаи шаҳрвандони ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ эҳтиромона хоҳиш менамоем ки дар вақти ба кӯча баромадан ва дар ҷойҳои ҷамъиятӣ гашту гузор намудан аз ниқобҳо истифода баранд ва фосилаи иҷтимоиро riоя намоянд. чунин корҳои оммафаҳмонӣ дар бозори марказии ноҳия низ роҳандозӣ шуд ва бо соҳибкорон суҳбат ороста оид ба роҳҳои пешгирӣ аз бемории коронавирус маълумот доданд. дар ҷараёни бурдани корҳои таблиғотӣ ба он нафароне ки бе ниқобҳои муҳофизатӣ дохили бозор мешуданд ниқобҳои яккаратта ва варақаҳои иттилоотии ройгон дастрас карда шуд. гурӯҳи кории ситоди ноҳиявӣ бо ронандаҳое ки ба мусофиркашонӣ машғуланд суҳбат ороста таъкид карда шуд ҳангоми кашонидани мусофирон аз ниқобҳои тиббии муҳофизатӣ истифода намоянд. аъзоёни гурӯҳи тарғиботӣ дар филиали амонатбанки ноҳия бо сокинон ва кормандони амонатбонк суҳбат ороста то кадом андоза хатарнок будани ин бемориро фаҳмониданд ва барои эмин мондан аз ин беморӣ доштани ниқоб риояи гигиенаи шахсӣ ва фосилаи иҷтимоиро ҳатмӣ ҳисобиданд. оид ба пешгирӣ аз паҳншавии бемории COVID-19 кормандони кӯмаки аввалияи тиббии санитарии ноҳия ҳамарӯза усули хона ба хона гаштанро ба роҳ монда пайваста байни аҳолии ноҳия корҳои фаҳмонидадиҳӣ мегузаронанд. барои пешгирӣ аз паҳншавии бемории сироятии COVID-19 дар даромадгоҳи кӯмаки аввалияи тиббии санитарии ноҳия ҳароратсанҷ ва маҳлулҳои антисептикӣ гузошта шудааст ки он нафароне ки ба ин марказ меоянд бо маҳлулҳои антисептикӣ худро безарар ва ҳарораташон санҷида мешавад. дар асоси нақшаи чорабиниҳои ситоди ноҳиявӣ дар маркази саломатии ноҳия ва беморхонаи марказии ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ ситоди доиму амалкунанда фаъолият дорад. хоб оид ба пешгирӣ ва паҳншавии бемории COVID-19 ҳамарӯза шабонарӯзӣ ситод фаъолият дорад. дар асоси ситод имрӯз оиди пешгирӣ ва паҳншавии бемории COVID-19 дар ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ корҳои назаррасе ба анҷом расонда шуда истодааст. дар назди маркази саломатии ноҳия бо баландгӯякҳо ҳам бо мошин ҳам бо баландгӯякҳо дар назди ҷойҳое ки шаҳрвандон бисёр гашту гузор мекунанд дар даруни бозорҳо дар даруни марказҳои саломатии деҳотӣ дар даруни маркази саломатӣ ва беморхонаи марказии ноҳия бо баландгӯякҳо гурӯҳҳои корӣ оиди пӯшидани ниқоб истифода аз антисептикҳо ва дигар фосилаи иҷтимоӣ истифода бурдан корҳои фаҳмондадиҳӣ бурда истоданд. риояи ҳатмии қоидаҳои беҳдоштӣ барои ҳар як сокини кишвар шарт ва зарур буда ин омил метавонад як андоза роҳи паҳншавии бемориҳои сироятӣ ба хусус коронавирусро гирад. бо назардошти ин вазъ аз ҳамаи ҳамватанон даъват ба амал оварда мешавад ки гигиенаи шахсиро риоя намоянд ва ҳангоми ба кӯча баромадан ҳатман аз ниқобҳои муҳофизатӣ истифода баранд. ёдовар мешавем ки дар ҳолати риоя нашудани қоидаҳои беҳдоштӣ ва гигиенаи шахсӣ тибқи талаботи қонунҳои ҷорӣ нисбати чунин ашхос чораҷӯӣ карда мешавад. дар ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ тадбирҳои беҳдоштӣ минбаъд низ тақвият бахшида мешавад ва маҳз риояи омилҳои беҳдоштӣ ба иттилои мутахассисони сироятшинос воситаи хуби пешгирикунандаи ин бемории ҳамагир мегардад. маъруфи назрӣ, искандари давлат, намузали эргаш барои барномаи иттилоотии ахбор аз ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ.